Ана киртае ки шумо ҳозир мебинед, ё барашкаи прамои духтагия. Баъд то тара чиай дасткашоняна кушодан ё кушодан? Абай абарин духтагиян ё 150 сомон. Ҷазвайни якм сортай материалаш. То размер чанда дорем? То 58 пуша метавонед ки занг бизанед. Аё прамои духтагиян то поёна санг дора, сангош то чия 150 сомонӣ. То размери 56, 58 пуша. То 58 хеле размери ози каманд. Ама пеш нишон метавонад. Чанд расетка дорин апа? 7 расетка. Инаи саб сафед чамудастай. Ин стили абая духтагияна? Стили абая духтагиян 150 сомон. Сангошон Сваровски апа? Сваровски загия. Ина бо мо пештар бигирем, шумо да бинед. Нехе санг дорам. Дарозам, дарозам то 58 пуша метавонед ки занг бизанед, заказ кунед. Инаҷа расветкаш аст, кабутай, кабути осмонӣ дора, кабути осмонӣ дора, баъд сафеди ҳоҷигӣ дора, баъд ина як дутай дига, сетай дига расветка. Касе ки маъқул мешава, метавонед ки занг бизанед. Мо доставка дорем. Нарх 150 сомон. Ана ё кардиганои турецкиян, кардиганои турецкий якм сорт. Ё пад намезананд, ранги чиуран, замчуриян, хеле блестящий. Баъд инаи тигровишай. Сета расетка омагия то размери 54 пуша метавонед ки занг бизанед. Хеле блестящий найпеш беҳад фасонанд. Баъд чӣ доранд? Яркий, светошон яркий, се рангай дарозанд. Турецкий тоза 230 сомон нархшон. Аҷоиботам. Касе ки мисол мегира, ё кам меоянд. Боз дигар бизнесменам оварда наметавонанд соз барои боршон ки тез мерасад, самолёт хати равон мекунанд. Ҳамин кам камак меоранд. 230 сомон. Сета расетка дора. Ана чизе ки шумо дидестед, ё двойкаи ҷинсовкай 330 сомонан ё. Ё ҳам Туркиян. Япамон ҳамаи борош Туркияй. Чизе ки шумо дидестед, ҳамин двойкао, ҳамин кардиганаш наомагия. Дигарошо мо съёмка карда будем. Ҳамин чизе ки новинкай мо шумода нишон додистем. Кардиган 230 сомон, двойка ҷинсовка 330 сомон. Хеле рай пешбинӣ бо хушрӯтаранд, чем видеода. Ё хушрӯтар ба назар мерасанд. Дарозишонро бинед, пуштшонам ҳами хел хушрӯанд. Боқӣ сарбаланд обод бошед. Худоҳофиз.